دوستان عزیز، باز یک خانه فروشی در مرکز ناحیه جلالدین بلخی 3 خانه میباشد. یکم اتاج حاضر خانه نشون میدیم، بعد دوما بیرونش نشون میدیم. خلاص کلیدورمون 1.20 به 4 متر میشود تو همین تای دره. نگاه میکنیم طرفی راستمون کухня است. این خانه دا کухня гарнитур телмекс насосош места боқӣ монда чизошона мегиранд. размери кухнямон хоб 2.5 ба 2.5 мешавад. тамошо кунед, оби гарм хунук ҳамаш ҳаст. ана кун бошад патологоша мебинем, ина калидор дасти ростмон. дӯстони азиз, тамошо мекунем иҷа як зал меҳмонхона. ин хонара бинед. ин хона дӯстони азиз размераш 4 ба 4 мешавад. тамошо кунед. ина деволош ремонти нав кардагия. дар ин хона фанелаш меистад, кондисионер, листура ва як ойнаш меистад. боқӣ монда чизошона мегиранд. ипара ина тиреза дорад. берун нигоҳ кардагӣ. теледора тарафи назди ҳукумат. терезаош ҳамаш пластикӣ мондагӣ. садпоиз, хулас кондисионераш 12 куба меистад. ипара ина спални ҳаст. размери спални 2.5 ба 4 мешавад. ина хулас ипара ҳама чизошона мегиранд. акнун бошад ҳозир дигар хонаош мезгарем. душивои хоҷатхонаш дарунда ҳаст. мақсад бемалол мешинед, бозӣ кардан мегиред, канализатсияош пайваст кардагӣ. ина тамошо кунед шароитошона. размери душивои хати хоҷатхона 1.20 ба 2.5 мешавад. дӯстони азиз, оби гарм хунук ҳамаш пайваст кардагӣ. канализатсияшон 100% кор мекунад. овошон бемалол рафтан мегирад. маъмул нест. ина дӯстони азиз, акнун ҳозир исм медороем, тамошо кунед. ин размери хона бинед дӯстони азиз 2.5 ба 4 мешавад. и парада хай чизошона мегиранд. курпача, қолин, листураш меистад. лампочкаош, телевизорашона мегиранд. хулас девораша краска кардагия, обой нест, ва уже ранги обой валико ҳаст ку ҳамин гуна ремонт кардагиянд. хулас ина тамошо кунед дӯстони азиз. нархи ин хона 320 000 сомонӣ иншоалло бо муомила дорад. договорнома, мақсад рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат мекунед. касоне ки хонахар бошад, ҳамин видеора бемалол падилиша кунед. 3 хонага, якум этаж, ҳама шароитош ҳаст. ҳозир берун мебуроем, ана чиёша дома барои шумо нишон медиҳем. шароитош сатоид медуроен, истиқомат карда зиндаги карда мегирен. оби гарм хунук ҳаст. боз як бор дига хонара нишон медиҳем. таш пол аст. ина дӯстони азиз, хона тайёр аст. бемалол зиндаги карда мегирен. 320 000 сомонӣ иншоалло бо муомила дорад дӯстони азиз. хоб, дӯстони азиз, боз манзила мефаҳмонем. маркази ноҳияи ҷалолиддин балхӣ назди ҳукумат мешавад. ҳамин дом ина дӯстони азиз, тамошо кунед. якум этаж, якум подъезд мешавад. тамошо кунед. ай пара дута тиреза дорад, ай қафошам дута тиреза ва дар инҷо сараям дорад. сараяш размераш 3 ба 4 мешавад. об ҳаст, ина водопровод ҳаст. бемалол оба кашида истифода бурда мегиред. касоне ки хонахар бошад, марҳамат ҳамин видеоро максималь подписка кунед. назди бозор мешавад. як 300 метр 400 метр пас бозори баҳор аст. маркази район ноҳияи ҷалолиддин балхӣ. бемалол омада харид кардан гиред. рақамҳо дар зери навор ҳаст. занг зада муроҷиат кардан мегиред. саломат бошед дӯстони азиз.